Зиндагӣ шоҳроҳи бузургеро мемонад, ки аз пайроҳаҳои гуногун иборат аст ва дар пайроҳаи зиндагӣ инсон ҳамеша бо одамони гуногунтабъу гуногункор рӯбарӯ мешавад. Яъне одамоне ҳастанд, ки дилашон монанди оина рӯшану пок аст. Одамоне ҳастанд, ки самимияташон баробар ба сарбаландиашон ҳаст ва ҳамин гуна камтарин омил сабаб шудааст, то соҳиби эҳтирому маҳбуби мардум бошанд. Ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ зодаи деҳаи Панҷруд аст. Ӯ дар ин макони зебо дар оилаи марди деҳқон ва соҳибэҳтиром ба дунё омадааст. Замони кӯдакиаш дар Панҷруд сипарӣ шудааст. Ман дар Панҷруд калон шудам, дар деҳае ки мақбараи бобои Рӯдакӣ асту деҳаи Панҷруд деҳаи зодгоҳи бобои Рӯдакӣ аст. Дар ҳамун ҷо калон шудам, онҷа зодгоҳи ман аст ва баъдан дар Ғусар, ҷамоати ба номи Лоиқ Шералӣ, имрӯз деҳаи бисёр қадима аст, унҷа дар Ғусар мактаби миёна хондам. Афзалшоҳ мегӯяд, ки падараш миёни мардум ба корҳои созандагиву роҳбарӣ машғул буд ва модараш бонуе буд аз собиқадорони мактабу маориф. Вале дар тарбияи ӯ саҳми падарбузургаш бобои Шодӣ калон аст. Бобом ки бисёр донишманди бузург буданд, олим буданд бобои ман. Ҳамроҳи бобом Самарқанд, Бухоро, Душанбе меомадем. Бобом ҳанӯз солҳои 68, 69 соли асри гузашта дар Душанбе ҳавлию хонаи ҷое доштанд, бисёр одами бадавлат буданд ва ман меомадам, ҳамроҳи бобом дар Душанбе меистодам. Бузург буданд, одами нек буданд, бадавлат буданд, ки мардума ёрдам медоданд. Ва падарам ҳамчунон раиси колхози ба номи Рӯдакӣ буданд қариб 25 сол ва баъд боз раиси райпо шуданд, раиси заготконтораи район шуданд. Ва модарам собиқадор буданд, 40 сол ҳам дар боғчаи кӯдакону ҳам дар мактаби миёна муаллима буданд модари ман. Ва модарам ҳам бисёр модари ширин буданд, забондон буданд, олима буданд. Он кас зиёда аз 6-7 ҳазор китобе ки дар китобхонашон буд, дар хона буд, ҳамон чизо дар ман монд. Имрӯзу аз модарам зиёд чизо монд. Яъне модар бисёр китобхону китобдон буданд, донишманд буданд. Ман хушбахтона Афзалшоҳи Шодиро аз замони кӯдакиаш мешиносам. Мо ҳам ҳамсояи девор ба девор будем солҳои дароз. Ҳозирам имрӯзам хона буд, хонаҳои падарии мо дар шафати ҳамдигар ҳастанд. Модари Афзалшоҳ Янга Маҳбону бисёр инсони китобхон буданд, хеле зиёд китоб мехонданд. Китоба гӯм ки модари ман ҳардуяшон аз ҳамдигар китоб мегирифтанд, мехонданд. Ва вақте ки ман ба деҳа меомадам, аввалин савол аз ман ин буд, ки писарам, бачам, чӣ китоб овардед? Ин хел китобхон буданд. Ин як сифате, ки масалан Афзалшоҳ дар хонаводаи бисёр ба фарҳанг таваллуд шуд. Ҳанӯз замони кӯдакӣ Афзалшоҳ миёни ҳамсолонаш бо зиракиву доноӣ фарқ мекард. Ин ҳолат барояш аз қиссаву ҳикояҳои модари меҳрубон ва бобои хирадмандаш расида буд. Падари бузургвораш чун муҳаббати писарро ба шеърхонӣ эҳсос мекунад, барояш асбоби мусиқӣ мехарад, то писараш саргарми олами санъат бошад. Ҳунари сарояндагӣ дар хонаводаи падар, модар дар инҳо набуд, лекин Афзалшоҳ вақте ки кӯдак буд, мебаромад, дар ҳамин дари дарвоза як харак мондагӣ буд, мешиш, падараш як рубоб ба вай гирифта, қади худаш дароз буд. Афзалшоҳ он вақтам як кӯдаки мисли ин ки вай буд, ҳамин як рубоби аз худаш дароз ҳамеша дар дасташ, менавохт, суруд мехонд ва ҳеҷ кас гумон надошт, ки Афзалшоҳ ана ин хел як сарояндаи номдор мешавад. Мо гумон мекардем, ки як ҳавас аст ҳамин хел, лекин бо ҳамон торикаш Афзалшоҳ аллакай дар саҳнаҳои мактаб як бор, ду бор суруд хонд, баъд дар саҳнаҳои ноҳия. Ҳамин муҳаббат ба суруд мисли ин ки модарзодаи азалӣ буд. Бобои ман, бобои Шодӣ, 103 ба даромада аз дунё гузаштанд. 60 сол он кас чӯпон буданд. Аввал моли мардум, баъд моли падарама, моли падарама, амакама, моли худома бонӣ мекарданд. Ва ман ҳамроҳи бобом ҳамун кӯҳистони Панҷруд, ба як кӯҳи дараи Искорон мегӯянд, дар ҳамун кӯҳи Искорон баландиҳо баромада, унҷа Арча майдон ҳасту кӯли калон ҳасту болои ҳам қишлоқи мо ба. Баъд асп кати рафта ҳамонҷа бобом ба хӯрок мебурдам, мола нигоҳ мекардам ва умуман тарбия аз бобом аст. Ман ёдам ҳаст, ки чӣ хел як инсоне буданд, бисёр озод баён, як инсоне, ки месаруданд. Ҳамин дар деҳа, дар як боғи бисёр зебо доштанд дар ин кӯчаҳои деҳаи Панҷуруд. Дар ҳамин бари девор он кас аллакай солхӯрда буданд, лекин як овози бисёр ба қуввати тавоно доштанд, ки аз ҳамин сари, масалан, адирои кӯҳи Булбулон, мавзеи мо ҳаст, то тамоми деҳа паҳн мешуд. Садои бақувват доштанд. Ман фикр мекунам, ки гоҳ-гоҳ замзаме мекарданд, суруд замзама мекарданд. Ин хел, албатта, бо асбоб не, ҳамин хел бадоҳатан. Ман гумон мекунам, ки ҳамин решаи аслии завқу ҳунари сарояндагӣ Афзалшоҳ аз ҳамунҷа, аз унҷа об мехӯрад. Ҳамин гуна ҳанӯз солҳои аввали мактабхонӣ Афзалшоҳ вориди саҳнаи ҳунар мешавад. Аз он солҳо оғоз шудааст иштироки ӯ дар озмуну чорабиниҳои фарҳангӣ ва дар чандин озмунҳои сатҳи шаҳриву вилоятӣ соҳиби ҷоиза гардидааст. Ман соли 1969 бори аввал синфи аввал рафтам, синфи як. Аллакай соли 73 ман дар озмуни аз назаргузаронии ҷавонон дар шаҳри Панҷакен ҷои аввала гирифтам соли 1973 ва соли 1974 аввали сол дар вилояти собиқ Ленинобод, яъне дар шаҳри Хуҷанд, ҷои якума гирифтам ва дар Душанбе аллакай соли 74 моҳи май омада дар аз назаргузаронии республикавӣ ман якум ҷоя гирифтам дар республика. Афзалшоҳ мегӯяд, ки ҳанӯз аз солҳои наврасӣ толеъ барояш баландӣ кардаву ҳамнишини мардони бузург шудааст. Ӯ аз вохӯриҳо бо устодон Лоиқу Камол Насрулло ва дигар меҳмонони падар ёд мекунад, ки тавониста буданд бо ҳузури хеш дар замири як наврас муҳаббати бузург буданро тавлид намоянд. Аз кӯдакӣ, ки устод Лоиқ меомаданд деҳа, хонаи модари он кас аз мо болотар буд. Баъд мо аз паси мошини устод давида, баъд мошиношона шушта, ҳамин аллакай ман аз синфи ҳафт, ҳашт бо устод Лоиқ будам. Шабу рӯз меомаданд Панҷакен, ҳамроҳашон. Баъд Душанбе омадам, таҳти назорати устод Лоиқ ба устод Сорбон, устод Ҷӯрабек, устод Зафар Нозим, дар асосан хай бо устод Лоиқ, ки ҳамин аввали донишгоҳ қабул шудаму устод Лоиқ мана дар зери тарбияи худашон гирифтанд ва падар ба ваъда доданд, ки ин хавотир нашавед, ин бача дар тарбияи ман аст, гуфтанд. Баъди хатми мактаби миёна бо тавсияи наздиконаш ҳуҷҷатҳояшро ба Донишкадаи санъати Тоҷикистон месупорад ва дар тарбияи устодони санъат ҳунарашро сайқал медиҳад. Дар ин боргоҳи бузург шумори донишҷӯён зиёд буданд ва Афзалшоҳ маҳз ҳамин ҷо дӯстони хуб пайдо мекунад ва дар пайроҳаи санъат боз ҳам устувортар гом мениҳад. Аз он ҳангом оҳангофарӣ мекунаду роҳ меёбад дар дилу дидаи мардум. Аз кӯдакӣ мана Нериё Аминов устодам буданд, устоди шашмақом, барҷастатарин устоди шашмақом, ки устоди Барно Исоқова буданд ва худи Барно Исоқова, Шоиста Муллоҷонова, Аҳмад Бобоқулов. Аз мактаби ҳамин бузургон ман омӯхтаам. Низорамо Зарипова холакалономо буданд, ҳастанд, кампир 95 боло, ва Холмурод Шарипов амакам, ки бисёр устоди калони ман буданд. Ман рафта хонаи Холмурод Шарипов моҳош кади меистодам. Унҷа Ғаффор Валамадзода меомаданд, Маҳмудҷон Воҳидов меомаданд, Фотеҳ Ниёзӣ, Сотимуллозода, Ҷалол Икромӣ, ана устод Лоиқ, Султон Сафаров, Ибод Файзуллоев, бисёр бисёр бузургмардон меомаданд, устод Убайд Раҷаб. Ва мо ҳамин аз ҳамин бузургҳо дар хонаи амакам Холмурод Шарипов, ки ман чой дам кардаю дастархонба нигоҳ кардаю, ҳамин бузургҳо ба як меҳрубонӣ мекардам. Ҳамон вақт аллакай ино мана медонистанд ва ҳамашон дуо медоданд: бисёр ояндаи зур дорад, ояндадор, гуфта. Ва мо гарди маъракаи ҳамин бузургҳоя хӯрдем, калон шудем ва бисёр бисёр шахсиятҳои маъруфу маҳбуб кати ҳамнишин будем ва Шояд як гарди аз ҳамон ба ман расида бошад. Нахустин суруде ки Афзалшоҳро ба халқ тариқи садову симо муаррифӣ мекунад, «Дилам бар Рӯдакӣ сӯзад» ном дошт, ки садсолаҳои дигар дар зеҳни дӯстдорони санъат боқӣ мемонад. Агар як лаҳза хори забон бинам, суханҳои равонро норавон бинам, ба дасти нотавоне нотавон бинам, дилам бар Рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад, дилам бар Рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Соли 1982 дар Институти санъати давлатии Тоҷикистон вақте ки ман дохил шудам ва устод Афзалшоҳ Шодиев хаткунандаи ҳамон донишкада буданд, бо як меҳру муҳаббат ва шиносоӣ мо дар он ҷо пайдо шуд. Мо ҳамчун акои додар, ҳамчун устоду шогирд бо ҳамдигар хеле унс гирифтем, меҳру муҳаббат пайдо шуд байни мо. Вақте ки ман дар хобгоҳ ё ки дар ҷо вақте ки мегузаштам, овози тори он кас баланд садо медод ва рафта гӯш мекардам. Баъд дара мекушодам, мегуфтанд ки даро додарҷон, даро шин, агар хоҳӣ ки санъаткори бузург шавӣ, хоҳӣ ки ҳофизи хуб шавӣ, агар ту бояд хуб навохтан омӯзӣ. Барои аввал ту нигоҳ кун. Баъд бисёр тори ширин менавохтам, бисёр ҳам хел нозукона менавохтанд, ки ман дар ҳайрат мемондам. Афзалшоҳи Шодӣ мегӯяд, ки ҳамнишинӣ бо устод Лоиқу Сорбон, Абдулҳамид Самаду Гулназару Камол Насрулло ва ҳамкории наздик бо Зафар Нозиму Одина Ҳошим, Ҷурабек Муроду дӯстии наздик бо Кароматуллоҳи Қурбон барояш имконияти бештарро фаро овардааст, то аз муҳаббату садоқати рӯзгор манша бигирад, дунёро бо чашми меҳр нигараду дар сохтани як ҳаёти фарҳангӣ камар бубандад. Дар интихоби суруду таронаҳо ҳамеша дӯстон дар паҳлӯяш буданду онҳоро гӯш мекард ва фикру андешаи онҳо барояш муҳим буд. Як фазилати Афзалшоҳ ҳамин ки вай матни суста ё ки матни беҳудая ҳеҷ вақт насурудааст, насурудааст. Ва агар ягон вай бошад, меовард, нишон медод, мепурсид аз ман, аз устод Лоиқ, ки ҳамин матна ман хонам ё нахонам, ҳамин матн арзиш дорад. Бисёр сарандаҳо, бисёр адибое буданд, ки медоданд, ки ина хон. Вай маслиҳат мекард, вай роҳ надод ба ҳамин сифати пасти матнҳо, асосан роҳ надод. Бинобар ҳамин вай истиқболи нағз ёфт ва ҳама сарандаҳои бузурги мо, шумо агар таваҷҷӯҳ кунед, ҳам устод Одина Ҳошим, ҳам Зафар Нозимов, ҳам Ҷӯрабек Муродов, ҳамин он ҳофизҳои номдори мо, инҳо ҳамашон матнҳои баланда мехонданд, ба матни суст роҳ намедоданд. Бинобар ин маҳбубият дар байни халқ, мардум пайдо карданд. Дар олами эҷод аз ҳунармандон кам нафароне ҳастанд, кам шахсиятҳое ҳастанд, ки оҷилиятро бештару беҳтар эҳсос мекунанд. Яъне ҳар мавзӯе ки шеър интихоб мешавад, суруд эҷод мешавад, ҳунарманди зирак пайхаст мекунад, ки дар фалон мавзӯъ, фалон масъала ҳамин суруд, ҳамин шеър дархӯр мебошад. Ана Афзалшоҳи Шодӣ аз ҳамин қабил ҳунармандоне аст, ки ками дар каманд, ки оҷилият дар эҷоди онҳо бошад, дарки эҳсоси мавзӯи рӯз бошад. Ба ҷуз аз он ки аз лирика месароянд, аз ватандӯстӣ, аз дӯст доштан, аз меҳру муҳаббат сурудҳо пешниҳод мекунанд, аммо рисолати асосии ҳунарманд ҳам ҳамон аст, ки ҳамнафаси мардум бошад, ҳамнафаси халқ бошад. Афзалшоҳи Шодӣ ҳанӯз аз солҳои 80-уми асри гузашта миёни мардум муҳаббат пайдо кард ва таронаҳои дилнишинаш роҳ ёфтанд ба дили мардум. Аз осори устод Рӯдакӣ то осори шоирони замони мо беҳтарин навиштаҳоро интихоб намудаву оҳанг бастааст. Танҳо аз ашъори устод Лоиқ Шералӣ беш аз 180 суруд хондааст. Душманонам заифу номардам, душмани мард орзу дорам, эй душмани мард орзу дорам. Хеле зиёд хондам аз устод Лоиқ ва бузургии Лоиқ, баландиҳои шеъри устод Лоиқ маҷбур кард, ки ман ҳамин эҷодиёти ҳамин марди бузург ба оҳанг бандам, аз эҷодиёти устод хонам ва албатта ҳамҷоя дар ҳамн пояи устод Лоиқ ҳамеша ҳамн солҳои аввал, ки оҳангҳои ман месохтам шеърҳои устод Лоиқ ба аз хонум Гулрухсор зиёд хондам, аз устод Бозор Собир хондам, аз устод Қутби Киром хондам, аз устод Гулназар, Камол Насрулло, Ашур Сафар, Низом Қосим, Озарахш, Фарзона. Ман аз шоирои зиёд хондам воқеан ва аз устод Бобои Рӯдакӣ сар карда Хоҷа Ҳофиз, Шайх Саъдӣ, Шайх Авлиё Камоли Хуҷандӣ, ана Соиб, ана Бедил, ана албатта аз эҷодиёти Ҳоҷи Ҳусайни Кангуртӣ, аз бисёр бисёр бузургои худамо хондам, чунки ин классикҳои мо шеърҳошон дар арши аз ҳама баландтарини фарҳанги дунё меистад. Воқеан ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ яке аз ҳунармандони ҳозирҷавоб ва касбӣ ҳастанд ва бори аввал дар барномаи мустақиме бахшида ба рӯзи модарон дар соли 1998 дар телевизиони Субҳ бо Афзалшоҳ Шодиев мусоҳиба доштем ва савол кардам, ки ҳазрати Саъдӣ мефармояд, ки дилором бошад зани некхоҳ, валек аз зани бад худоё паноҳ. Зани бад ва нек аз нигоҳи шумо. Ва дар ҷавоб ҳозирҷавобӣ карда гуфтанд, ки дар байти дигар ҳазрати Саъдӣ худашон ҷавоби дуруст гуфтанд, яъне зане ки ҷаҳл асту норостӣ, бало бар сари худ назан хостӣ. Ва ҳамин ҳозирҷавобиашон бисёр барои ҳамин барномаи мо ҷолиб буд ва фикр мекунам, ки ҳамин ҳунарманд бояд ҳозирҷавоб бошад. Дониши хеле қавӣ ва китобҳои зиёдеро ки хондаанд ва медонанд аз адабиёти классикӣ, аз адабиёти муосир дар интихоби матн ва ғазалҳо хеле муваффақ ҳастанд. Афзалшоҳи Шодӣ ҳамеша кӯшидааст, то суруде интихоб кунад, ки ба дарди мардум малҳам бошад. Беҳтарин таронаҳо ба монанди «Модар», «Ҷавонӣ рафт», «Ҳамсоядухтар», «Шеърро шоир кунед», «Тоҷикистонро дигар қисмат макун», «Ту дар дунёи ман ҳастӣ», «Дидор дар қиёмат», «Ҷавонӣ намеравад», «Ҷавонӣ во ҷавонӣ во ҷавонӣ» ва садҳои дигарро метавон ном гирифт, ки шунавандагону дӯстдорони санъат онҳоро хуб медонанду зери лаб замзама мекунанд. Ман ба Афзалшоҳ дар Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон сафарҳои зиёд доштам. Дар ҳама ҷо ҳамин хислати ҷавонмардиш ҷило метиҳад, ҷило метиҳад, фарқ мекунонад Афзалшоҳро аз дигарон ва дар сатҳҳои гуногуни ҳамин ҳунар роҳбариам кард, ҳунарнамоиам кард. Дар ҳама ҷо мардум вая дӯст медоранд, маҳбуби мардум аст, аз он хотир ки худаш бисёр ҷавонмард аст ва сурудаш бисёр суруде аст, ки дар ҳама гӯшаҳои Тоҷикистон ба мардум писанд меафтад. Масалан, вақте ки ман дар маҳфилҳои иттифоқи нависандаҳо баранда мешудам ва барномаро медидам, ки Афзалшоҳ дар ҳамон ҷо бояд ҳунарнамоӣ кунад, камтар тӯл мекашад, ба мардум мегӯям, ки мегуфтам, ки шумо оли дар навбат дар барномаи мо Афзалшоҳ Шодиев аст. Одамо аз таи дил кафкӯбӣ мекарданд. Барои чӣ? Барои чӣ? Барои ин ки ҳам суҳбати Афзалшоҳ ба оно писанд меафтод ва ҳам сурудҳояш ва хоҳиш мекарданд, ки албатта «Ҷавонӣ рафта» хонад. Ҷавонӣ дар тарғиби сурудаҳои устод Лоиқ Афзалшоҳ дар қатори дигар ҳофизони дигар бисёр хизмати шоиста кард ва мекунад. Мекунад, ин ба ман маъқул аст. Ва сурудҳои Гулназарам. Дар интихоби шеър, дар интихоби мавзӯъ Афзалшоҳи Шодӣ бисёр масъулияти хуб дорад. Ҳар гуна матн, ҳар гуна шеър дар репертуари ӯ аз ҷиҳати маънӣ коҳиш ёфта бошад, аз ҷиҳати оҳанг мушоҳида намегардад. Камина бо эшон таи чанд соле ки ҳамкорӣ дорем, масалан, ӯ ҳеҷ вақт нагуфтааст ба ман ки фалон дар фалон мавзӯъ шеър навис, ё ман ҳам нагуфтаам ки ҳамин шеърро масалан замзама кун дар қолаби оҳанг. Ҳама шеърҳоро ба худ аз китоб аст, масалан, аз шабакаи иҷтимоӣ аст, аз матбуоти давра аст мегираду баъди тайёр шудан аллакай мо хабар надорем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар телевизионҳо садо медиҳад. Ва бештар аз эҷоди эшон ва дар ҳамин шабу рӯз ки тақозои давру замон аст, сурудҳои ватандӯстӣ бисёр дар сатҳи баланд эҷод мешаванд. Беватан дар кафан намеғунҷад, беватан ҷон ватан намеғунҷад. Ҷои бегона бахши меҳмонӣ, кас дар он одатан намеғунҷад. Беватан дар кафан намеғунҷад. Шахси ғариб дилтангист, дар баёнаш сухан намеғунҷад. Хорузор аст аз ватан монда, дар бари гулбадан намеғунҷад. Хорузор аст аз ватан монда, дар бари гулбадан намеғунҷад. Хона аз лаълу гавҳараш созанд, беватан дар Яман намеғунҷад. Беҳавои ватан нафас гирад, дам фурӯ дар даман намеғунҷад. Афзалшоҳи Шодӣ дар пайроҳаи ҳунари худ ба гӯшаву канори олам сафар намудааст ва ҳар ҷое буда тавонистааст то фарҳанги мардумиро муаррифӣ кунад, аз бузургии забону таърихи беҳамтои халқи тоҷик ҳарф гӯяд ва ӯ яке аз ҳунармандоне ба ҳисоб меравад ки чандин забонро медонад ва бо ин забонҳо суруд мехонад. Хотираи дигар ҳангоми аз меҳмонхонаи Тоҷикистон бо меҳмонон аз собиқ кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ ҳамкасбонамон берун меомадем ки тасодуфан бо ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ вохӯрдем ва баъди шиносоӣ бо забони худи онҳо аҳволпурсӣ карданд ва суруд хонданд ки барои онҳо бисёр ғайричашмдошт буд, хурсанд шуданд ва фикр мекунам ки ҳунарманд бояд бо тамоми забонҳо, бо тамоми эҷодиёти халқҳои дигар бояд шинос бошанд, ҳамкорӣ дошта бошанд ва маҳз ҳамин самти фаъолияти ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ боиси на танҳо дар Тоҷикистон, балки шӯҳрати зиёд дар дигар кишварҳо ҳам ба ин ҳунарманд овардааст ки албатта ин муваффақияти беназир аст. Дар Ҳиндустон ҳамин консерти охиронам дар Ҳиндустон дар шаҳри Деҳлӣ барномаи бисёр хушрӯ гузашт. Аз шаҳри Деҳлӣ моя бурдан ба шаҳри Бопал, яъне 4 соат парвоз буд аз самолёт кардӣ, тайёра кардӣ, аз шаҳри Деҳлӣ 4 соат Бопал парвоз кардем. Унҷа 25 миллион аҳолӣ доштааст. Бовар кунед, як толор қариб 3000 сол пеш сохта шудагӣ ва чунон толори сангини хушрӯ сохтагӣ, консерти комплекс кардагӣ. Ҳамунҷа барномагузорӣ кардам, пур аз тамошобин. Ҳиндигӣ мехонам, қарсақ мешавад, тоҷикӣ мехонам, зиёдтар қарсақ мешавад. Э худо, бо тоҷикӣ мехонам, зиёдтар қарсақ мешавад, ҳиндугӣ мехонам, сал сустар. Ва ман гуфтам, шумо чаро, гуфтам, мардум ба тоҷикӣ бештар қарсақ мезанед, ба сурудои ҳиндӣ камтар? Ба якташ хестав ки ако оғо, гуфт, мо аз Афғонистон тоҷико, гуфт, қариб инҷа 3-4 ҳазор одам тоҷикои Афғонистон ҳаминҷа зиндагӣ мекунем. Дар солҳои истиқлолият мавзӯъҳои ватан, ваҳдат, истиқлолият, Тоҷикистон аз сарлавҳаҳои эҷодиёти Афзалшоҳи Шодӣ ба ҳисоб мераванд. Ӯ яке аз серкортарин ҳунарманди рӯз аст. Дар осораш сабки хоса, ки зояндаи як мактаби навини меҳандӯстист, ҳувайдо мебошад. То имрӯз дастгири ҳунармандони ҷавон аст ва пайваста бо онҳо суруд мехонаду роҳи кор нишон медиҳад. Шукрона, имрӯз худашон устод гаштанд. Имрӯз як устоди бузурге, ки дар соҳаи санъат як мактаби бузурги худашонро доранд ва шогирдои бениҳоят хуба тарбия карданд. Берун аз ҷумҳуриям бошад, ҳастанд шогирдошон хеле зиёд ва дар Тоҷикистон ҳастанд, ба монанди Қобилҷон Зарипов, Эркин Одинаев, Зикрулло Ҳакимов, Ғолибҷон Юсупов аз шаҳри Хуҷанд, шодарон Дамирбек Олимов, Тоирҷон Ҷураев. Бисёр, бисёр, бисёр шогирдои бисёре тарбия карданд, ки имрӯз дар ҷодаи санъат онҳо як роҳи худашон аст. Бо Афзалшоҳ таи 30 сол зиёд, 35 сол мо ба дӯстӣ дорем, бародарӣ дорем, бисёр дӯсти наздики якдигар ҳастем. Ман медонам, ки кор мекунад, меҳнат мекунад барои эҷод. Қариб рӯзе нест, ки ман ҳамин телефон кунам, агар устоди шумо дар куҷо ҳастед, мегӯяд, ки инҷа мо машқ дорем. Ҳамин аст, ки сурудҳои нав ба нав, ин осон нест. Ин суруд, оҳанг эҷод кардан, ин гӯё ки осон аст, лекин аз ин кор мушкил нест. Ҳар кас наметавонад, ман наметавонам, лекин устод меҷӯянда ҳастанд, мекобанд оҳангҳое, ки монанд набошанд, шеърҳои бисёр ватандорӣ, ватандӯстӣ, як патриотизми баланди худашона доранд устод. Ҳунармандои бисёр хуби хуби дар Тоҷикистон дорем. Ягона ҳунарманд, овозхоне, ки тамоми консертҳое, ки мекунад, ман иштирок дорам, зинда мехонанд, ба таври зинда мехонанд, озод ва ҳатман сурудҳои нав, нав ба нав. Бисёр мушкил аст баҳо гузоштан ба ягон ин ё он ҳунарманд, овозхон, лекин ман бо дили пур, бо сари баланд мегӯм, ки устод Афзалшоҳ устоди ҳунари худ ҳастанд. Масалан, ман суруди ҷавонӣ рафтам, оҳанг бастам, панҷ намуд оҳангам қабул накардам. Панҷта оҳанг бастам, қабул нашуд. Баъд шашум бор ман аз Туркия як соз овардам, сози ҳамин менавохтагӣ, аҷоиби асбоби, ҳамин ширин буд, овозаш зур буд. Ҳамон ки навохта, ҳамин ҳозира оҳанги ҷавонӣ рафта хондам, ки замзама кардем, устод анамин, анамин, мана ёфтӣ, ёфтӣ гуфтанд, тамом, ҳамин шедевр мешавад, гуфтанд. Воқеан ина бибин, чанд сол шуд, 20 сол зиёд шуд, ҳамин мардум ҳамин суруда ҳама ҷо мерам, талаб мекунанд. Ва дар ҳақиқат дар ҳама ҳолат ҳунарманд бо сурудаш ба дили мардум роҳ меёбад ва албатта бо одобам гӯем, хато намешавад, чунки мо бояд мардум бо одобона муомила кунем. Чӣ суд аз зар, ёри зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт, чӣ ҳаст аз лаъл, эй шӯхи бадахшонӣ? Ҷавонӣ рафт, чӣ доно буд, чӣ зебо буд, чӣ ҷӯё буд, аммо зуд ба нодонӣ, ба ҳайронӣ, ба сарсонӣ. Ҷавонӣ рафт ба нодонӣ, ба ҳайронӣ, ба сарсонӣ. Ҷавонӣ рафт. Гузашт он лаҳзаи ширин. Дар зиндагӣ ва эҷоди Афзалшоҳи Шодӣ муҳаббати ватан, ифтихор аз гузаштагон ва эҳтиром ба тамаддуну фарҳанг эҳсос карда мешавад. Ӯ ҳунармандест, ки аз нобарориву ночорӣ наметарсад. Ӯ ҳунармандест, ки барояш мушкилӣ ҷой надорад. Ҳунармандест, ки миёни аҳли ҳунари тоҷик ва ҳунармандони маъруфи дигар кишварҳо мақом дорад. Ин аст, ки ӯро дар тамоми минтақаҳои кишвар ва берун аз он дӯст медоранд ва эҳтиром менамоянд. Аз ҳазорон пора миллат офарида, рӯи ҷилдаш номи миллат шуд ҷаҳонӣ, тоҷиконро кард номи ҷовидон, қаҳрамони Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон. Бештари сурудҳои Афзалшоҳи Шодӣ аллакай ҳамаи мо медонем, дар байни сомеону мухлисонаш маҳбубият пайдо кардааст. Дар ҳар ҷо замзама мекунанд. Ҳатто вақте ки дар кӯчаҳо агар ҳамроҳаш қадам занӣ, ҳатман мухлисон ҳангоми гузаштан як шоҳбайт, як суруд, як аз эҷоди Афзалшоҳ мешунавонанд, ки мо мухлиси фалон суруду фалон эҷоди шумо ҳастем. Куҷо ки наравад, мегӯяд, ки ман аз ҳамин ҷаам, бобои ман аз ҳамин ҷа буд, гузаштаи ман аз ин ҷа буд, холаи ман дар ин ҷа. Кадом минтақа наравад, бисёриҳо ҳамина дигар хел қабул мекунанд. Лекин аслан бигирем, бояд ҳар кадоме мо мисли Афзалшоҳ бошем. Мисли Афзалшоҳ бояд ҳамин Тоҷикистона ватани худ донему Тоҷикистона дӯст дорем ва гӯем, ки мо тоҷикем, тоҷикистонӣ ҳастем. Шӯхиомеза мегӯяд, ина мегӯяд, ҳамин шӯхии Афзалшоҳ ба хислаташ, ба хизматаш, ба рафтораш, ба сурудҳояш бисёр мувофиқат мекунад. Мувофиқат мекунад, чунки бисёр одами босипос аст, нону намаки мардума арҷгузорӣ мекунад. Як кас масалан ба ӯ як хизмат карда бошад, кӯшиш мекунад, ки ба ҳамун чанд карат зиёдтар хизмат кунад. Ҳамин хеле як фарҳанги бисёр воло дорад. Ина аз дигаро аслан аз хонаводаи ҳамин хел чи аст, падараш ки раиси колхоз буд, вай дар ҳамин як муҳите ба воя расидааст, ки ба ҷомеа, ба мардум, ба хурду бузург муносибат кардана бисёр устокорона, бисёр дилнишин муносибат мекунад. Солҳои зиёд дар вазифаҳои гуногуни роҳбарӣ фаъолият намудааст ва ҳамеша кӯшидааст, то дар ин ҳангом ҷавонони соҳибҳунарро даст бигирад ва барояшон дар пайроҳаи эҷод кӯмак намояд. Заҳматҳои шабонарӯзӣ, бедорхобиҳо ва эҷоди пурмаҳсул ҳамеша барояш даст дода, то ба ҳадафҳои бузургтар расида бошад ва ин заҳматҳо ҳамеша аз ҷониби ҳукумати кишвар ба инобат гирифта шудаанд. Ӯ дорои баландтарин унвони ҳунармандист, ҳунарманди халқии Тоҷикистон. Ҳунарманд барои ватанаш, барои миллаташ, барои давлаташ бояд сидқан бо ҷону дил хизмат кунад ва худаш роҳҳо кушода шуда рафтан мегирад. Яъне ҳамин роҳ кушода шуда рафтан мегирад. Барои ҳеҷ кас пеши роҳ гирифта наметавонад, чунки роҳи ҳунар роҳи ҳақ аст, роҳи ҳунар роҳи фарҳанг аст, роҳи илм аст. Афзалшоҳи Шодӣ то ба имрӯз дар пайроҳаи санъат як боғи бузурги пурмеваро мемонад, ки дӯстдорони санъати асили тоҷик ҳар лаҳзаву ҳар сония коми худро ширин мекунанд ва ин боғ рӯз то рӯз сабз мешаваду тароваташ бештар. Бузурге мегӯяд, як зумра одамон ҳеҷ вақт аз кори хеш қонеъ намешаванд ва ҳамеша мекӯшанд, то кори дигареро карда бошанд ва ба ин зумра аҳли эҷод шомиланд. Афзалшоҳи Шодӣ низ аз он ҳунармандонест, ки ҳамеша кӯшиш кардааст, ки як таронааш аз таронаи дигар хубтару беҳтар ояд. Дар тараннуми ватан ва муҳаббат ба зиндагӣ бештар сароидааст, зеро меҳри ватан дар замираш гул мекунаду ин меҳрро тариқи таронаҳояш ба мардум мерасонад. Пайваста дар хизмати халқ аст ва аз ин кори хеш ифтихорманд аст. Шукрона мекунад, ки фарзанди ин сарзамин асту дар ин хоку бум зиндагӣ дорад. Ҳар куҷое сафар карда, беҳтар ва зеботар аз ин сарзамин маконеро надидааст. Ӯ мегӯяд, ҳар рӯз дар кӯчаҳои пойтахт бо ифтихор қадам мезанам ва аз зебогии Душанбе шаҳр меболам. Ҳар лаҳзаи шодии худро дар оҳангҳоям ҷой медиҳаму ба дӯстдорони санъат пешниҳод менамоям. То як тарона ҳаст, ҷавонӣ намеравад, як ошиқона ҳаст, ҷавонӣ намеравад. Баҳри ниёз бурдану ҳамроз ёфтан, баҳри ниёз бурдану ҳамроз ёфтан, то як баҳона ҳаст, ҷавонӣ намеравад, то як баҳона ҳаст, ҷавонӣ намеравад.